ҳамбастагӣ дар футбол зебо аст. Ҳамин хел не? Бахусус агар ду футболбоз бо ҳам дӯстони дерин бошанд. Имрӯз мо ба ҳамин гуна муносибатҳо дар футбол менигарем. Яъне дӯстӣ дар футбол байни бозингарон. Аз Golden Boy ҷадид Ҷуд Беллингем ва Ҷамал Мусиала оғоз мекунем. онҳо аз кӯдакӣ дар дастаҳои ҷавонони Англия ошноӣ доранд. Он вақт Мусиала дар дастаи ҷавонони Челси баромад мекард, вале баъди ба Бавария гузаштан соли 2019 ӯ шаҳрвандии давлате ки тавлид ёфтааст олмонро гирифт. Пештар бошад дар мунтахабҳои топ 15, 16 ва 21 сола онҳо якҷо бозӣ мекарданд ва ӯ бо Беллингем дӯстии наздик доштанд ва бо ҳам вақти зиёд мегузаронданд. Дӯстии онҳоро чанде пеш боз шоҳид шудаем ки Мусиала Беллингемро бо ҷоизааш табрик карда буд. оиди маросими ҷоизаспории Франс футбол ки гуфтем, барандаи тӯпи тиллоӣ Месси ҳам дӯсти худро дорад. Лионел Месси ва Серхио Агуэро дӯстони 20 солаанд. монанди Мусиала ва Беллингем ҳамааш аз мунтахаби ҷавонон шурӯъ шуда буд. онҳо якҷо қаҳрамони ҷаҳон дар тими топ 20 солаи Аргентина гашта буданд. соли 2008 қаҳрамони олимпӣ низ шуданд. дар мунтахаби асосии Аргентина ҳам солҳои дароз канори ҳам бозӣ мекарданд ва ин чиз то ба хотимаи корнома кардани Агуэро дар соли 2021 идома меёфт. онҳо ҳамеша дар як утоқ меистоданд ва Месси ба хотири эҳтиромаш худаш танҳо дар ҷоми ҷаҳони Қатар истода буд. баъдан баъди омадани Агуэро онҳо ин анъанаро идома доданд, ҳарчанд Серхио дар ҳайат набуд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Сеск Фабрегаст ва Жерар Пике ҳар ду соли 1997 ба Ла Масия шомил шуданду ҷуфти ҷудонашаванда гаштанд. онҳо 6 сол якҷо дар академия буданд ва баъдан Фабрегас соли 2003 ба Англия рафту Пике ҳам аз қафояш. дӯстии онҳо новаста аз дар дигар шаҳрҳо буданашон идома меёфт, вале ин ду рафиқ бори дигар дар Барса баъди бозгашти Фабрегас соли 2011 ба ҳам омаданд. Давид Луис ва Тиаго Силва дӯстони пеш аз футбол. онҳо дар кӯдакӣ ҳам рафиқ буданд. падари Луис ба тариқи ошнуҳояш ҳардуи онҳоро ба футбол оварда буд. агар онҳо мунтахаби Бразилияро дар мусобиқаҳои гуногун намояндагӣ карда бошанд, дар сатҳи даставӣ ҳам дар ПСЖ канори ҳам бозӣ мекарданд. албатта ҳарду дар сафи Челси ҳам буданд, вале на дар як вақту замон. Челси ки гуфтем, маҳз академияи ин даста буд ки Деклан Райсро бо Мейсон Маунт ошно сохта буд. пӯшида нест ки Маунт дастпарвари Челси аст, вале агар шумо намедонистед, пас донед ки Райс ҳам ҳамчунин. ин нимҳимоятгар соли 2006 дар 7-солагӣ ба Челси омада буд ва бо Маунт дӯстӣ пайдо кард. онҳо то аз Челси рафтани Райс бо ҳам вақтгузаронӣ мекарданд, вале дӯстиашон ҳамону устувор аст. омадани Райс дар Лондон сабаб шуд ки онҳо берун аз майдон ҳам бо ҳам бошанд ва оилаҳояшон ҳам дар ҷашнҳо бо ҳам ҳастанд. давоми ин солҳо Райс ва Маунт дар мунтахабам дар дастаҳои ҷавонон бозӣ мекарданд. солҳо тахмин мекарданд ки Маунт бо Райс дубора дар Челси бозӣ хоҳанд кард, вале соли 2023 онҳо баръакс аз ҳам дур шуданд. Райс ба рақибони асосии Челси Арсенал пайваст ва Маунт бошад ба Манчестер Юнайтед. Рис Нелсон ва Ҷейдан Санчо бозингарони Арсенал ва Юнайтед ҳам бо ҳам ошноӣ доранд. онҳо ҳамсол буда на танҳо дар як шаҳр тавлид шудаанд, балки ҳамсоя ҳам буданд. албатта онҳо дӯстони наздиканд, чун дар як минтақа зиндагӣ карда дар мунтахаби ҷавонони Англия бозӣ кардаанд. ба дигар дастаҳо рафта бозӣ кардан сатҳи роҳи дӯстии онҳоро гирифта натавонист. боз кадом футболбозонеро медонед ки бо ҳам дӯстони қадимианд? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.